салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо. Дар видеои имрӯза ба шумо чӣ хел добавить кардани ритмро дар ORG.2023 мефаҳмонам. Видеоро бо диққат тамошо кунед ва моро дастгирӣ кунед. Видеои нав пешкаш шумо мегардонем. хоб, барои добавить кардан дар худи ҳамин приложение дохил мешавем. хоб, намехел мебарад. Ама иронишкаги мақсад апримака скачат мекунӣ айнан ангемияй. хоб, анамехел се тарафи дасти роста ябор меҷиқем. ва папка бологӣ ки ишон медаҳам, боли папкада медуроем. Бояд ахе бисёри телефонҳо прямо памя телефона ишон метаҳанд. ва иҷа платняниё. Яхел домна реклама ишон намета, бисёри домна реклама ишон мета. Агар апримака скачат карда боши доллар ишон мета, ясада чанд доллара. Реклама надора, ана хелошда реклама мебуря, реклама болошда ябор меҷиқи. Реклама дурусттарак я 30 секунда ҳамин реклама то охирша тамошо мекунӣ. Вале сразу X мебуря, X намеҷиқи. хоб, реклама буд чид на X мебуря, X меҷиқи. хоб, анахе бо гашта бо дига медуресида. Памяти телефон папкошта меҷиқим, анам хелчой ҳуй мешава инам. Нами бологида ябор меҷиқим. анака папкаи телеграм ё имода меёем. ҳамин ритм агар айкадоме ки харида бошем ба телеграм ё имо партофтагӣ боша. хоб, медуре папкаи ҳамра меёем. мисол агар телеграм ки скачат карда бошен ё партофта бошад, инҷа телеграмда ритмра намехел ишон мета. ҳача добавить мекунам, шумо бинед. камтар загрузка мера, уже сразу добавить мешавад ритм. мози микрофон телефона мекишем, ритмора мемонам. чӣ хел мехона? бо ягон саволо шид ҳатман дар зери комментария нависен. видеоро дастгирӣ кунен я лайк монен. дар бораи ҳамин чизе боша ҳамаша ба шумо ҳатман мефаҳмонам.